Ассалому алайкум ба ҳамаи бародаро, ба ҳамаи модаро ва хоҳаро. Бародаро, як хабари мақсад безебе дорам ба шумо мерасонам. Бародаро, эҳтиёт бошен, худтон нигаҳ кунен. Ҳар касе ба хонатон меяд, мега ё хун месанҷам, ё тавта месанҷам. Мақсад бесплатна, намонен укол кунад бародаро. Ҳамин рӯз як бародари занг зад, гуфт парирӯз омадан укол мукардан. Гуфт тав намекард, 100% будам. Укол кардак, инай динай ки мақсад тавош кардисай. Вирус гузарондан. Чия дига? 15 нафара мақсад тавош кесай. Одамое ки мақсад канта харобо лағнай, сира замуда меқапа. Одамое буз балай, мақсад хела меса. Як чанд рӯз мақсад мекаша. Сари вақтай кадоме ки тамошо мекунем, кадоме ҳамин дарда дорен. Балин сабрен. Хидмат бинен. Эҳтиёт бошен бародаро. Хоҳиш мекунам, эҳтиёт бошен. Баъд ин видеоро поделиться кунен. Лайка баҷақ, подписаться ка. Паноҳи Аллоҳ. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ. Хабарои нава интизор шен. Ассалому алайкум.